ин лаҳзаи таърихии супурдани ду намунаи мағзи пиряхҳои нодири кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ба донишмандони байналмилалӣ барои таҳқиқ ва ҳифз кардан аст. пас аз анҷоми як экспедитсияи донишмандони хориҷӣ ва тоҷик, ин пораҳо аз қадри бештар аз 100 метрии пиряхҳо ва дар баландии 5800 метр ба даст оварда шуд. Первый кенг, да, то есть это для нашей науки, то есть мы излишки, скажем так, наверное, одна из... намунаи аввали қари пирях барои илми мо ҳаст, яъне мо яке аз вазифаҳои мушкилтаринро анҷом додем. ҳамчунин солҳои тӯлонӣ зарур аст ки ин намунаро мо биомӯзем. Он чиро меомӯзем ки замони пайдошавии ин пиряхҳо дар Помир чӣ гуна иқлим буд, чӣ гуна он дар гузашта тағйир ёфт ва ба ин монанд. ин намуна дар ҷопон дар озмоишгоҳ омӯхта мешавад. намунаи дигари пирях ки ба Антарктида фиристода мешавад, барои ҳифз кардан фиристода мешавад. барои чӣ? барои он ки пиряхҳо бештару бештар об шуда истодаанд. обшавии пиряхҳои болотар иттифоқ афтода истодааст. агар ин обшавӣ бо чунин суръат идома кунанд, хотираҳои иқлимии пиряхҳоро тоза мекунанд. Это наблюдаем. И дело в том, что если у нас ледники начинают таять уже в верхней ее части, они стирают этот климатический архив. экспедитсияи байналмилалии илмӣ барои кандани пораи пирях як моҳ аз миёнаҳои моҳи сентябр то октябр идома кард. яхшиносони ғарбӣ бовар доранд ки як порча намунаи пиряхи кӯҳансол маълумотҳои нодиру арзишманде дар бораи иқлим дорад ки дар умқи он дар давоми ҳазорҳо сол ҳифз шудааст. мо мушоҳида кардем ки баъзе аз ин пиряхҳо ҳаҷмашонро аз даст намедиҳанд ва ҳатто ҳаҷмашон маъсаршон калон шуда истодаанд. ва мо мехостем таҳқиқ кунем ки механизми дар паси ин аз чӣ иборат аст. аз нуқтаи назари илмӣ мо хеле кунҷков будем то муайян кунем ки кадом механизми устуворӣ вобаста ба тағйирёбии иқлим дар давоми 20, 30 ҳатто 50 сол мушоҳида карда мешавад. дар гузашта аз ҷумла дар даврони шӯравӣ ва баъди касби истиқлолияти Тоҷикистон ҳам талошҳои барои гирифтани пораи пиряхҳо аз қаъри он бо мақсади омӯзиш ва нигаҳдорӣ анҷом шудааст, аммо то ин замон он талошҳо муваффақ набуданд. натиҷаи омӯзишҳое ки дар Япония гузаронида мешаванд, онҳо аллакай гӯё ки бо иштироки мутахассисони ҳам Тоҷикистон, ҳам мутахассисони байналмилалӣ дар назар аст. раҳбарони ниҳодҳои илмии Тоҷикистон бо зикри хатарҳои тағйирёбии иқлим таҳқиқи таърихи чунин пиряхҳоро барои оянда муҳим меҳисобанд. натиҷаи таҳлилҳо ва мушоҳидаҳои муҳаққиқон нишон медиҳад ки дар ҳудуди кишвари мо давоми 10 солаи охир ҳаҷми пиряхҳои бузург то 30% кам гашта, шумораи зиёди пиряхҳои хурд комилан аз байн рафтаанд. طبق امور موجوده از 14000 پریکی در سال 2001 با قید گرفته شده، در سال 2024 بیش از 1300 عدد آن کاملا از بین رفتند که طبق نظریه های علمی و روند با بلندشوی حرارت میانه سطح زمین ربط داده می شود. пиряхҳои Тоҷикистон манбаи асосии оби тоза дар Осиёи марказӣ гуфта мешавад, вале бо вуҷуди ин аксари сокинон дар дохили Тоҷикистон бо оби тоза таъмин нестанд. паёмадҳои тағйири иқлим барои Тоҷикистон низ яке аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад, зеро солҳои ахир пиряхҳои ин кишвари кӯҳистонӣ бо суръат об мешаванд. акнун олимони ватанӣ ва хориҷӣ дар талоши инанд ки бо омӯзиши намунаҳои қаъри пиряхҳои Тоҷикистон аз ҷумла аз чунин раванд ҳам пешгирӣ шавад.